салом дӯстон, мавсими трансфери футбол назар ба солҳои гузашта аз рӯзҳои аввал бо фаъолии дастаҳо ҷараён мегирад. Дар ҳол маълум шуд ки гузариши асосӣ ба Реал Мадрид пайвастани Килиан Мбаппе ба вақти дигар насия гузашта мешавад. Дар мавсими нав аслияи асосӣ дар ин даста бозам Бензема бо Винисиус хоҳанд буд. Дар мавриди бозингари бразилӣ хабар нашуд ки дастаи ПСЖ бисёр кӯшиш кардааст ки то ӯро ҳам аз Реал кашида гирад, аммо муваффақ нагардид. Пештар ПСЖ бо клуби Барселона рақобати оштинопазирӣ дошт. Акнун бо дастаи шона даст ба гиребон мешавад. Маълум гардид ки ПСЖ давоми 1 сол ба Винисиус маблағҳои пешниҳод мекард ки ба ҷои ӯ ҳар каси дигар аз он рӯ гардонида наметавонист. Аммо футболбози бразилӣ ба дастааш содиқ монд. Ба ин монанд хабарҳои ҷолиби трансферӣ дар видеои имрӯза пешниҳоди шумо мегардад. Дӯстон, тамошои ҳамаи бозиҳои варзиширо шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Манчестер Юнайтед дар талоши харид кардани ҳамлагари канории дастаи Аякс футболбози бразилӣ Антони мебошад. Таваҷҷӯҳ бо футболбозони кунунӣ ва ё бозингарони собиқи дастаи шаҳри Амстердам барои Манчестер Юнайтед акнун ба кори ҳамарӯза табдил ёфтааст. Эрик тен Хаг мехоҳад дар Англия Аякси нав кунад. Танҳо номаш фарқ хоҳад дошт ки Манчестер Юнайтед ном хоҳад дошт. Таваҷҷӯҳ ба футболбозоне ки зери роҳбарии Тен Хаг бозӣ мекарданд хеле бузург аст. Антони яке аз онҳост. Футболбози бразилӣ бо дастаи нидерландӣ то соли 2025 шартномаи ҳамкорӣ дорад. Ин маънои онро дорад ки барои овардани ӯ манчестериҳо розӣ мешавад ки пули нағзро аз хазинаашон берун оранд. Айни ҳол сухан дар бораи 50 миллион евро меравад. Тибқи маълумотҳо дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Аякс аллакай гуфтушуниҳоро оғоз карданд. Баъзе аз нофаҳмиҳо дар масъалаи гузариши ин футболбоз метавонад танҳо сари маблағи трансфер рух бидиҳад. Масоили дигар аллакай ҳалли худро пайдо карданд. худи Антони бе ягон шакку тардид ба назди сармураббияш рафтан мехоҳад. ҳамлагари бразилӣ қаблан дар дастаи Сан-Паулуи бозӣ мекард ва маъз Аякс ӯро ба футболи аврупоӣ овард. Ин ҳодиса соли 2020 рух дод. Аз он дам то ин ҷониб Антони дар сафи нидерландиҳо бозиҳои ҷолибу диданӣ нишон дода омори хубро ба номаш муҳр зад. Барои мисол дар мавсими сипаришуда ӯ дар 33 бозии ҳамаи мусобиқаҳо иштирок карда 12 гол зад ва 10 партофти головар ба номи худ сабт намуд. ҳамлагари бразилӣ метавонад аз ҳардуи канори хатти ҳуҷум бозиҳои барқарор нишон бидиҳад. Агар дар канори рости хатти Джейден Санчо дар мавсими навбатӣ ба пуррагӣ мавқеъро ба худ гирад, пас Антони метавонад аз канори чап бозии барқарор ва устувор нишон диҳад. Дар мавсими сипаришуда Решфорд ва дигар бозингароне ки дар ҳамин мавқеъ вориди майдон мешуданд, бозии устувор нишон дода натавонистанд. Ромело Лукаку ба сафи Интер бармегардад. Футболбози белгитабор кордношоян будани худро дар Премер-лигаи Англия бори дигар собит кард. худи Лукаку мехоҳад ҳарчи зудтар ба ҳайати нерадзориҳо баргардад, аммо гап сари маблағи трансфер меравад. Ин футболбоз соли 2021 аз Интер ба Челси бо арзиши 113 миллион евро гузашт. таври вақт нишон дод ин пули калони сарфкардаи Челси ба онҳо кӯмаки зиёд накард. акнун барои баргардонидани ӯ лондониҳо бояд пули хуб кор кунанд, вале ҳеҷ кас бо нархи гарон намехоҳад Лукакуро бихарад. роҳи ягона аренда аст ки дастаҳои Челси ва Интер сари ин масъала ба мувофиқа расидаанд. дар ин бора то ҳол хабари расмӣ нест, аммо гуфта мешавад ки Интер ба шартҳои Челси розигии худро дод. қаблан дастаи кишвари Италия барои арендаи яксолаи ҳамлагари белгитабор 5 миллион ҷамъи 2 миллион евроро пешниҳод кард, вале аз тарафи Челси ҷавоби рад шунид. дастаи кишвари Англия барои ба иҷораи яксола равон кардани Лукаку аз клуби шаҳри Милан 10 миллион евро талаб мекунад. акнун бошад итолиёвиҳо ба ин шартҳо розигиашонро доданд. футболбози хатти ҳуҷум маъз дар дастаи Интер ба сатҳи баландтарин баромад. Лукакуи Интер яке аз ҳамлагарони беҳтарини сайёра дониста мешуд ва аммо Англия ҷои ӯ набудааст. дар Албиони Туманпеш Ромелу боз ноком шуд. 15 гол ва 2 ассист дар 44 бозии ҳамаи мусобиқаҳо он оморе нест ки мухлисон аз ӯ интизор буданд. гузашта аз ин Лукаку дар мусоҳибааш изҳори пушаймонӣ аз трансфер ба Челси карда буд. инам бошад дар ҷарони мавсим рух дода буд ки на он қадар кори дуруст аз тарафи ҳамлагар дониста мешуд. хулоси калон Англия ҷои Лукаку нест ва ин чандин бор таздиқи худро пайдо кард. аз ин лиҳоз Челси ҳам бо ҳамаи роҳҳои имкондошта мехоҳад футболбозро ба аренда равон намояд.
Дӯстон, канали Utka Games аллакай барои шумо ставкаҳои ройгон омода кардааст. Дар ин канал ҳар рӯз прогнозҳои гуногун партофта мешавад. Мехоҳам ҳаминро қайд кунам, ки аз рӯи ставкаҳои пешниҳод карда онҳо нафарони зиёд маблағи худро 2 баробар бештар карданд. Яъне агар шумо дар кисаи худ 1000 рубл дошта бошед, барои 2 баробар бештар кардани он танҳо ба прогнозҳои бачаҳои Utka Games такя кунед. Бачаҳо аз Utka Games дар ҳақиқат прогнозҳои хуб медиҳанд ва эҳтимоли ғолиб шудани шумо хеле зиёд аст. Ссилкаи телеграм канали Utka Games дар описанияи ин видео. Ва пул кор кунед. Челси ба худ боварии том дорад, ки метавонад Раҳим Стерлингро ба сафи худ ҷалб созад. Чунон менамояд, ки ба Хосеп Гвардиола ин футболбоз он қадар лозим нест. Инро аз бозиҳои мавсими гузашта метавон пай бурд. Стерлинг мавқеъро дар ҳайати асосӣ аз даст дод, аммо вақти бозиро пайдо мекард. Гвардиола пайваста ин бозингарро аз байни футболбозони захирави ба майдон мебаровард. Таваҷҷӯҳи дастҳо аз хориҷи Англия ҳам ба Стерлинг дида мешуданд, вале ягоне аз онҳо муносибати ҷиддӣ ба мисли Челси надоштанд. Гуфта мешавад, ки Раҳим Стерлинг ба сармураббии Челси Томас Тухел хеле писанд мебошад. Маъз ӯ тарафдори харидории Раҳим ба сафи лондониҳост. Лондониҳо омода ҳастанд, ки барои харидории футболбози англис 41 миллион евроро сарф намоянд ва боварӣ доранд, ки бо пешниҳоди чунин миқдор маблағ манчестериҳо розигии худро медиҳанд. Вале қаблан хабар дошта буд, ки Манчестер Сити футболбози худро танҳо бар ивази пардохти тавонпулиаш, ки 60 миллион евроро ташкил медиҳад, ҷавоб медиҳад. Ин миқдор маблағро Челси дорад, вале намехоҳад барои овардани Стерлинг онро сарф кунад. Гап сари он меравад, ки лондониҳоро айни ҳол лозим аст то пеш аз ҳама хатти дифоъро қавӣ намоянд ва пасон дар бораи қисмати ҳуҷум андеша кунанд. Худи Стерлинг танҳо дар он ҳолат розигиашро ба ин трансфер хоҳад дод, ки агар Тухел шахсан ба ӯ мавқеъро дар ҳайати асосӣ ваъда диҳад. Раҳим Стерлинг соли 2015 ба Манчестер Сити гузашт. Дар мавсими сипаришуда дар 30 бозии ҳамаи мусобиқаҳо футболбози англис 13 гол зада 6 ассистро ба номаш ихтисос дод. Марсело аз Реал рафт. Ин расман аст, аммо ояндаи ӯ номаълум аст. Дастаи минбаъдаи ӯ метавонад Милан шавад. Гуфта мешавад, ки дастаи итолиёвӣ хеле ҷиддӣ ба Марсело часпидааст. Ин дастаи машҳур ба Марсело шартномаи ҳамкорӣ бо маоши 3 миллион дар 1 сол пешниҳод кард. Дифоъгари бразилӣ дар Реал 2 баробар аз ин бештар пул кор мекард. Аслан футболбозони солхӯрда ба Италия рафта 3-5 соли дигар бемалол дар сатҳи баланд бозӣ карда метавонанд. Жиру ва Ибрагимович инро тасдиқ мекунанд. Марсело айни ҳол 34 сол дорад ва метавонад то сини 38 солагиаш дар майдонҳои сабз андарсабзи Италия бозии барқарор дошта бошад, аммо дар бораи ҳайати асосӣ ӯ бояд андеша накунад. Дар Милан дар канори чапи хатти дифоъ Тео Эрнандес бозӣ мекунад. Ин футболбоз на танҳо дар Милан, балки дар кулли серия А дар мавқеи худ беҳтарин мебошад. Гуфтагӣ бар ин, ӯ ҳам қаблан дар Реал Мадрид бозӣ карда буд. Мавқеи Теоро гирифтан барои Марсело хеле душвор аст, аммо дифоъгари бразилӣ ба фарқ аз Реал дар Милан метавонад вақти бештари бозиро пайдо кунад. Стефано Пиоли ин бозингарро дар мусобиқаҳои дигар аз ҷумла ҷоми Италия истифода кунад. Марсело дар Реал зиёда аз 15 сол бозӣ кард ва бо мадридиҳо 25 ҷоиза аз ҷумла 5 лигаи чемпионҳоро ба даст овард. Милан бошад дар мавсими сипаришшуда пас аз гузораи 11 сол боз қаҳрамони Италия гардид. Ба ҳамин тамом, боридам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.